ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, боз ҳам бори новинка омадагӣ дар магазини 1001 майда чӯйда. Бинед 10 сомон. Анам хел обнушакои новинка. Бо хел дастадоракан, трубочка доранд. Диден? Хуш руча. Инҷа бо борчам намуди дигам омадагӣ духтарако, баъд бисёр чизошон арзон шудагӣ. Ози вайошам шумода нишон метем. Бор дигар такрор мекунам. Ин набор аз бозори Корвон, поёни бозори Корвон духтарако дуюм ошӯнада қарор мегирад. Анамин нуқтаи савдо. Вай тараф ҳафтум дарвоза тарафи пажаркаяи аз раи тараф бошад. Дар дуюм ошӯна анамин нуқтаи савдо ҷойгирай. 1001 майда чӯйда навистагӣ духтарако. Хулас 10 сомониан бисёр чизошон. Новинкора ма дирӯз набор карда будам 2 рӯз пеш. Ҳозир бо омадай бор. Ҳозир дигарошам нишон метем духтарако. Бо касе надидагӣ буд, марамат бо такроран чанд та чизи дигашам пешниҳод мекунем. Хулас намино 10 сомони. 2 таш, 1 таш. Ҳар хела. Мана. Ин аскиё 5 сомони. Мана ино ҳаст комплектако. Ино 2 дона 15 сомон. Баъд медонед духтарако, пиёлаву тарелкаошон арзон шудай. Тарелкаи размерои майдатараш 8 сомон шудай. 10 сомон буд. Пиёлаҳоям ҳама намудуш 8 сомонӣ шудагиай. 10 сомон будан, ҳозир 8 сомонӣ шудагиян. Мана инҷа ҳар хела салфеткаву мана хел вайо ҳастай, пакето. Ҳамаи чи хулас. Освежитель аст барои мошин, барои хона 10 сомон. Кондиционер для белья аст, порошок астай. Ана намудо 1 донаш 15 сомон будай. Порошок ая? Ана. Не, бӯи хушрӯ мекунан освежитель. Хулас 10 сомони инош. Ана, диде? Не, кремои попши 10 сомон. Ана комплекто духтарако. Яками вайш 20 дона дора. Нархшон 10 сомон. Яктаам хеле пачкачаш. Иҷада мӯйлницои ҳар хела ҳастай. Ана бо салфетка. Ана собуно духтаро 7.5 сомони шидан ин намудош. Ин шампунотон чанд сомон? 10 сом. Мана духтаро иҷада шампун 10 сомон. Собуно 7.5 сомон. Духтаро ин наборои шоткои дандоншӯвӣ диде? Ино 2 пачкаш 15 сомон, 7.5 сомони. Ам 1 пачкачаш 7.5 сомон шид. Мана иҷада бо қошуқча ё чанде? Чанд? 10 сомон. Вазбинаки хушрӯа 4 та доштай. Вазбинакай духтаро ғавсак. Мана. Ина духтарако анам хел наборо овардиян. Диден? Иноям 10 сомони. И тамом шудаги буд, ҳозир бо омадай. Мана. Ҳамаи чи дорада? 10 сомон. Бисёрай бор иҷада духтарако. Ина ё чиан? Пишвай плёнка. Мана. Як пачкаи калонаш 10 сомон. Ази чанд намуд доштай. Баъд ина органайзерои пасанак омада ёям 10 сомон. Чанд ранг дора? Духтарако ришта сӯзан мегирен. Ягон игрушкачои майда метонен гирена. Ида. Барои кӯдако памперс монак меша. Хулас ҳамаи чи 10 сомон. Иҷа дар органайзер бисёрай. Инаи мевашувакая 25 сомон. Мана подноси калонай бо намхай сеточка дора катиш. Ина духтаро 28 сомон анами хел омадай. И барои поднос барои болои дастархон духтаро нон, кулча мегирен дар дохилаш хушрӯвай. Ё меваям гирӣ мешад. И пластмаси ғавсай. Пасонай ай пеш хушрӯи бадай. Ино чанд ян? Баъд ина новинка омадай. 1 донаша? Не, 7.5 сомон.
барини гиракам мешавад, чака гиракам меша. Хулоса мира мебардоред. Шунчонтен. Мина. Мина духтаро. Бори новинка. Баъд пиёлаотон ҳамаш 8 сомонӣ шуда. Ин амҷо духтарако чӣ намуд пиёлае ки мебинен 8 сомон шуда. Мана. Ҳозир 8 сомон. Бисёр аҷада. Сомони. Баъд духтарако яна ин вая як бор дигар нишон метиҳам духтаро. Вая стиральная машинка полуавтомат майдо 180 сомон барои шустани либосҳои майда. Диден бо шлангчаша бинем 180 сомон ай духтаро. Мана бори нав каседа дар кор бошад биёен духтарако. Ана духтарако ихшруги ира бинен. Фасонак. Ия чанд сом? Дута 25 сомон. Иша? Дуташ 25 сомон инамудо. Ё калонакан духтаро. Баъд и тарафта бо ҳастай. Ина. И тарафош ҳамаш 10 сомон тарелкои калонак. Ози майдаоша ман нишон метам ки кадомаш 8 сомон шидаги ай духтаро. Ина ибори навай. Навзи 8 сомонараш мода нишон метем. Ина духтаро. Инами 8 сомон. Ана ино 8 сомон. Ино майда таракан диден. Амино алакай нархошон 8 сомони шид. Иҷада пиёлаҳоям ҳамихел. Иҷада бо дигар намуд пиёлаҳо будай. Ана 8 сомон. И пластмассовиёро духтаро ваёш пиёлош тамом шуда буд омадай бо. Ино пластмассиян пластмасси ғавси хушру 2 донаш 15 сомон 7,5 сомон меафта. Чи тарелкош, чи янам пиёлаҳош, чи бо ино. Иноям ҳамихел. Иноям пластмассиян. Ина духтаро иҷа корча 2 донаш 10 сомон будай. Мана бо чи хол дорам корчо. Мана ҳар намуда ҳаста иҷада корча. Мана ҳамаи ҳамино дуташ 10 сомон. Мана ино ҳаст 10 сомон. баъд иҷада духтарако инаиям бори новинка. И чанд сомон? хушрӯа 10 сомон ай дастанги то. Ира бинем чӣ хушрӯ 10 сомон калонакай. Гӯш бидам хирак будай духтарои. Мана марҳамат хоҳишмандо биёем. Ана баъд инора як маротиба дига нишон метиҳам. 30 сомон а? Ҷо 30 сомон навистагай? 25 сомон ира бинем калони хушрӯ барои рӯи дастархон. Салатница. Мана ина инам дошт 30 сомони духтаро калон таракан. Мана ана ин намудуш боша духтаро ази калонтар буд ҳози бо дигар намуд таракаш омадай диден иш майдай ин нархаш 15 сомон ҳамаш барои салат. Духтарако ин қошиқчаҳо барои йогурт хирак будай куда ҳар хела пюрешкора мехӯри йогурт мехӯри инам хеле барои кудако. Ман ира хеле барои бозӣ мекардам. Рангора ёд мети кудакода ҳисоба нишон мети. Ман мегуфтам хеле ки ям йогурт хирак духтаро. Инаш боша мева хирак диден. Агон хе мева метен кудак да пуст карда. Ана мева ёкати мехира. Шруа интересный. 10 сомон ами як пачкачаш. Ида медонен 20 дона дура. Иҷада бовар кунедам кард. Бисёр чизо ҳастай. Мана ҳамаша намефаҳмӣ барои чиай барои ҳавай биёен духтаро бо коргаро шумода мефаҳмонанд чизера ки дар навор дидену нафаҳмиден чиай. Хулас бор бисёр омадагай диден ҳамаша мино боран бо шумо биёен ма барвақттар омадам ҳозиямаша накушодиям бо шумо биёем духтаро то вақти шумо омадан ҳамаш кушода мешава ҷобаҷо мешава ба ҳазур метавонем ки бо тамошо кунем. Мана хеле косметичка омада. И чанд сомай?
اینه کسم 10 سوم قخش روی قخش روی косметичка бо чӣ дора иҷа бо дигар чизошонам распаковка чек мекунем и ҳамашам хеле будай иҷа туп омадай лас намино борошунай иҷада чиай ҳай коробкая ин хеле наборо омадай 6 та дора духтаро диден 45 сомон хушрувак хрустальный ана духтаро ин субницара бинен чӣ хушру 50 сомон нархиш ина чиния сафол нест чиния ина духтаро ба ҳазур бием бо ай пеш бинен хушруча 50 сомон барои рӯи дастархон хушрӯй рӯи стол